Агар синаро лат хӯрда бошад, чӣ бояд кард? Агар шумо навоз кардед ва синаро лат хӯрда бошад, сабаби асосии ҷойгиркунии нодуруст аст. Кӯдак бояд на пуфакҳои сина, балки 2 сантиметр аз пояи синаро ба даҳанаш гирад, то синаро ба пояи забон расонад ва дард кам шавад. Чӣ кор кардан лозим аст? Ҷойгиркуниро дуруст кунед. Кӯдак дуруст шир бихӯрад, аз воситаҳои дорои ланолин истифода баред ва синаҳоро дуруст иваз кунед. Ширхӯрӣ ба синаи латхӯрда. Мумкин аст ба синаи латхӯрда кӯдакро шир диҳед, зеро кӯдак ширро беҳтарин мехӯрад. Дард бояд сабук ва таҳаммулпазир бошад ва 10 ҳисоб кунед. Агар дард кам шавад, шумо дуруст ҷойгир кардед. Агар дард давом кунад, синаро бо ҳассосӣ берун кунед ва дубора ҷойгир кунед. Накладкаҳо. Агар дард қавӣ бошад, муваққатан накладкаҳои синаро истифода баред. Дарди ногаҳонӣ ё латхӯрда. Агар ширхӯрӣ дуруст роҳандозӣ шуда бошад, аммо ногаҳон дард ё лат пайдо шавад, ин метавонад молочницаи сина бошад. Ба зудӣ ба мутахассис муроҷиат кунед.